салом занҳо ва хорони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансият ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди нӯшокиҳои ҳушёркунанда ё ин ки худамон мегӯем нӯшокиҳои энергетикӣ ё ин ки энергетико ба шумо маълумот диҳам. Чунки вақтҳои охир мушоҳида мекунам ки бениҳоят ҷавонон аз чунин нӯшокиҳо бисёр истифода мебаранд ва намедонанд ки ба организми инсон чӣ қадар зарари ҷиддӣ мерасонад чунин нӯшокиҳо. пеш аз оне ки наворро шурӯъ кунам, як-ду хоҳишҳо буданд, мехостам ба шумо онҳоро фаҳмонам. дар комментарияҳо мушоҳида мекунам ки бениҳоят бисёри занҳо мехоҳанд оиди ҳиссиёт надоштан дар вақти алоқаи ҷинсӣ наворе бикунам ё ин ки маълумоти пурра гиранд. пешакӣ ба шумо мехоҳам бигӯям ки дӯстони азиз, оиди чунин мавзӯъҳо дар канал умуман навор тайёр карда намешавад ва ин якчанд сабабҳои худро низ дорад. агар дар ёдатон бошад, якчанд вақт пеш мо навор тайёр карда будем оиди худи алоқаи ҷинсӣ ва баъди ин навор саволҳои бениҳоят зиёд, саволҳои нодаркорӣ, дашному ҳақоратҳо, зангзаниҳои бефоида дар WhatsApp зиёд шуданд, аз ҳад зиёд буданд. маълум набуд ки чунин саволҳо аз тарафи мард ҳаст, аз тарафи зан аст ва ин зангҳои бефоида ба кори ман халали бениҳоят зиёд расонданд. аз ҳамин рӯ ин сабаби якум аст ки оиди чунин мавзӯъҳо навор тайёр карда намешавад. сабаби дуюм чист? вақте ки зан ҳиссиёт надорад, як сабаб буда наметавонад, яъне причинаш як чиз буда наметавонад. дар ҳар як зан ҳолатҳо гуногун мешавад. масалан, дар баъзе занҳо аз ҳисоби стресс, асабоният мешавад ки ҳиссиёт надошта бошанд. дар баъзе занҳо бошад аз ҳисоби гормонҳо, вақте ки гормонҳо нодуруст кор мекунанд, мешавад ки ҳиссиёт надошта бошанд. ва дар баъзе ҳолат мешавад ки ҳамон узвҳои ҳиссиётии зан дар дигар ҷойҳо ҷойгир шудааст. аз ҳамин сабаб мешавад ки дар вақти алоқаи ҷинсӣ ҳиссиёт набошад ё ин ки на он қадар хуб бошад. аз ҳамин рӯ ман аллакай дар наворҳои пештара гуфта будам, шумо хубтараш мешавад ки ба психолог, сексолог, яъне духтуре ки маҳз бо чунин проблемаҳо кор мекунад, муроҷиат кунед. яъне ин проблема якта гинекологати ҳал намешавад. бояд ки шумо сарҷамона бо якчанд мутахассис кор кунед ки проблемаи шумо ҳал шавад. аз ҳамин рӯ барои нофаҳмиҳои зиёд нашудан ҳам аз тарафи шумо, ҳам аз тарафи ман, хубтараш мешавад ки оиди ин чиз навор дар канал пайдо нашавад. хоҳиши дигар ин он аст ки агар оиди кадом мавзӯъҳое ки шумо маълумот гирифтан мехоҳед, дар комментариҳо нависед, кӯшиш мекунем ки оиди ҳамон мавзӯъ навор тайёр кунем ба ғайр аз алоқаи ҷинсӣ. навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. бисёриҳо медонанд ё ин ки агар истифода бурда бошанд нӯшокиҳои энергетикиро, баъд аз истифодаи он шахс худро хушҳол ҳис мекунад, бениҳоят ҳушёр ҳис мекунад, метавонад ки мондагиашро ҳис накунад. сабаб дар чист ва дар таркиби ҳамон нӯшокиҳои энергетикӣ чӣ аст ки одам метавонад ки бениҳоят хушҳол шавад ё ин ки ҳушёр шавад ва хобаш нагирад. дар таркиби нӯшокиҳои энергетикӣ миқдори аз ҳад зиёди кофеин ва шакар мавҷуд аст. инчунин ба миқдори кам таурин, дар баъзе ҳолатҳо женшен ва углеводҳо, инчунин витаминҳои гурӯҳи Б низ вуҷуд дорад. аз сабаби оне ки дар таркибашон миқдори кофеин ва шакар то 5-6 маротиба зиёд аст, аз ҳамин рӯ баъд аз истифодаи нӯшокиҳои энергетикӣ шахс худро хушҳол ҳис мекунад ва мондагии худро, яъне бефарагии худро ҳис намекунад. вале ин ҳушёрӣ ва хушҳолӣ муваққатӣ аст, чунки вақте ки шумо миқдори зиёди кофеинро истеъмол мекунед, якбора дар организми шумо миқдори баъзе намуд моддаҳо зиёд мешаванд, баъзе намуд гормонҳо миқдорашон аз ҳад зиёд мешаванд ва баъд аз чанд вақт, баъд аз 1 соат 2 соат метавонад ки баръакс паст шавад. аз ҳамин рӯ баъд аз истифодаи нӯшокиҳои энергетикӣ шахс 1-2 соат хеле ҳушёр аст ва баъд аз он метавонад ки дарҳол монда шавад ё ин ки дарҳол хобаш бигирад. чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, таурин, женшен ва витаминҳои гурӯҳи Б ба организми инсон фоида низ мерасонанд. вале миқдори таурин, женшен ва витаминҳои гурӯҳи Б ки дар таркиби нӯшокиҳои энергетикӣ аст, онҳо бениҳоят кам аст ва ба организми инсон ягон хел фоида намерасонанд. номаш ба ҳамин хел нависагӣ барои мардума фиреб кардан. дар асл бошад шояд ҳамон таурин низ дар таркиби нӯшокиҳои энергетикӣ набошад. вақте ки инсон ҳамарӯза нӯшокиҳои энергетикӣ истифода мебарад, ин стресси аз ҳама калонтарин ба организми инсон мебошад. чунки вақте ки шумо ҳамарӯза нӯшокиҳои энергетикиро истифода мебаред, организми шумо ба ин тобоварӣ карда наметавонад. дар инсон метавонад ки бемории фишорбаландӣ дида шавад, яъне фишори хунаш баланд мешавад, номунтазамии кори дил дида шавад, тапиши дилаш зиёд мешавад ё ин ки номураттаб мезанад, кори гурдаҳо вайрон мешавад, пешобкунӣ зуд мешавад ва аз ҳама зиёд системаи асаб осеб мебинад.
хоб рафтан душвор мешавад, яъне бессонница пайдо мешавад, фикр кардан, фикрондан низ душвортар мешавад ва инчунин парешонхотирӣ низ дида мешавад. агар ки инсон ҳама рӯза аз нӯшокиҳои энергетикӣ 1 ё 2 маротиба истифода барад, муддати 3-4 моҳ пас метавонад ки хатари бемории дил дар чунин одамҳо зиёд шавад, яъне ҳаҷми дил метавонад ки бениҳоят калон шавад, хатари сактаи дил метавонад ки дар ин ҳолатҳо низ зиёд шавад. агар ки инсон дар як рӯз 4-5 маротиба аз нӯшокиҳои энергетикӣ истифода барад, дар чунин одамҳо хатари марг бениҳоят зиёд дида мешавад, яъне риск остановка сердца дар чунин инсонҳо зиёд аст. дар кадом ҳолатҳо нӯшокиҳои энергетикӣ ба инсон зарар намерасонанд? агар ки шумо дар як моҳ ақаллан як бор ё ин ки 2 маротиба истифода баред, метавонад ки дар ин ҳолат ба шумо ягон хел зарари ҷиддӣ нарасонад. аз ҳамин рӯ, дӯстони азиз, пеш аз истифодаи нӯшокиҳои энергетикӣ як бор нағзакак фикр кунед ки оё дар ҳақиқат ҳамин чиз барои шумо лозим аст ё ин ки не. хубтараш мешавад ки 1-2 соат хоб равед, мондагиатон барояд, баъд ба ҳазур ба корҳои худатон машғул шавед ва аз нӯшокиҳои энергетикӣ дасткашӣ намоед.